Китоб китобҳои инҷа биё, инҷа биё, инҷа ист, инҷа ист. Тинҷи, ака. Ту ҳам маслиҳат додӣ ман. Мехоҳӣ, ки ҳамон ҷои коруда барвақттар расӣ? Гуфт, ки ту рафтанги Дилшод сага сарте. Худуқи хонангӣ ва хуштоманам афтид, то ана ҳаминҷаша об омадагӣ. Ҳамин ду сатри дига тамом. Ту чемпиони, ту медали тилло дорӣ. Чӣ мехе шуд? Хайрият, медали тиллои хона ба монда омадам, наёфтам, гуфтааст. Бобакам, худо. Салому алайкум, мухлисони ҳаҷву ханда, ҳамаи шумоёнро хуш ба ҳолатон мегӯям, азизон, чун имрӯз ин лаҳза шумо шабакаи Сафинада қарор доред ва моро тамошо доред. Инак барномаи Шодона тақдими шумо мегардад. Азизон, ин барнома барномаи ҳаҷвӣ аст, танҳо барои хотири оне ки таъби нозуки шуморо каме бошад ҳам хуш гардонем. Майда будам, кӯдак будам, дар мактаб вақте таҳсил мекардам, муаллима савол медодам да: «Абдуфаттоев», муаллими математика, «Абдуфаттоев», мехестим: «Лабай, муаллима». «Дар кисаат 50 сомонӣ дорӣ, аз хона барафтӣ, ки падарат 50 сомонӣ дод, чанд пул мешавад?» Ман мегуфтам: «50 сомонӣ». «Бачем, нафаҳмидим. 50 сомонӣ доштӣ, ана баъд хонат рафтӣ, ана падарат 50 сомонӣ дигар дод, чанд мешавад?» 50. Ҳамин омад гӯшама, 16, ҳамин хел 16, чӣ мегӯяд, давр гардон гӯшама, ҳис накарда мондам. «А 50 да?» Гуфтам: «Шумо падари мана намедонед, падари ман умуман як тинам наметиҳам», гуфтам. Кӯдак будем да, кӯдак будем, азизон. Хулас, дӯстони азизу арҷманд, акнун ман чӣ гуфтанӣ ҳастам? Ба фурҷа хуш рӯякак, як пиёла чои талхакака гирифта, ҳамин рӯ барои телевизиони Сафина менишинед. Акнун якчанд лаҳзаҳо мову шумо ханда мекунем, як таъби нозуки шумоёни азизро хуш мегардонем. Хуб, имрӯз дар барнома мо албатта меҳмон дорем. Меҳмони азизи амонро барои саҳна даъват мекунем. Марҳамат, биёед, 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 биёед. Салому алайкум, салому алайкум. Фарзанди арбоби ҳунар, ҳаҷвнигори номи, устоди ҳаҷвнигоро, устоди азизу арҷманд Қодирака, фарзандашон Дилшодҷон. Қодиракая шумо бо тахаллуси Қодир Ҷӯгӣ мешиносетон, ҳамтуми? Бале, устод. Дилшодҷон, хуш омадед ба барномаи Шодона. Аслан шумо барномаи Шодонаро тамошо мекардед? Бале, устод, ҳар ҳафта интизорам, ки кай ҳамин барнома меравад. Саломат бошед. Ин барнома барои он ки, дӯсти азизам, каме бошад кам як ҳамин ҳаҷвнигоро кам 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 меҳмонӣ ба омада, як аз саргузаштҳо, як аз воқеаҳои аҷоиб нақл карда меистанда. Саломат бошед. Шумо умуман фарзанди одами бисёр ҳаҷвнигори номӣ ҳастед. Хона ба чӣ хел, ҷиддӣ ми ё ҳамин хел ханду бозӣ ҳаст ми хона ба? Оилавӣ. Оилавӣ. Акм, устод, мо оилавӣ санъаткор ки ҳастем, ҳо, бале, хона ханда, шӯхӣ, ҳама оилавӣ ҳамин хел мешавад. Дилшодҷон, шумо ҳам дар соҳаи ҳаҷв кам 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 қадамҳо монда истодед, қадамҳои устувор гузошта истодед. Ман боварӣ дорам, ки он рӯз дур нест, ки шумо ҳам яке аз ҳаҷвнигорҳои, чӣ гӯем, номии тоҷик гардед. Саломат бошед. Ташаккур, устод. Умуман ҳаҷвнигор шуданро шумо худатон хостед ё ин ки падар гуфтанд, ки ҳамин касби ман дур ба намеретон? Ле, устод, мегӯянд: «Мероси падар хоҳӣ, касби падар омӯз». Рости гап, ай хурдӣ дӯст медоштам ҳаҷвнигорӣ. Ҳарчанд ки мо оилавии санъаткор ҳастем, ҳамин дар аз байни се фарзанд, аз байни се писар ҳамин касба мо интихоб кардем. Аз номи ҳамин созмондиҳандагони барнома падаратон ба саломи моя мерасонед. Ҳатман. Хуб, ягон воқеа аҷоиб аз ҳаёти оилавиятон як нақл кунед барои мо. Метавонед гузашта нишинед, марҳамат. Шинем, устод, саломат бошед. Хоҳед шинед, нахоҳед, ин ба хоҳиши худи меҳмон. Ташаккур, устод. Ҳаёти оилавӣ, яъне ки воқеаи аҷоиб, ҳаваи росто нақл кунам, устодҷон? Малеш, малеш, метавонед хоб карда нақл кунед. Не, росто нақл. Рости гап, ами ҳар дар ҳавлимон, ака, падари моро ҳам ҳунарманд ку, ҳаҷвнигор, устод, ҳамсоя ҳар саҳар вақте ҳами ба ҳавлии мо гузаштан мегирифт. Барои чӣ гузаштан мегирифт? Ака, вақте кор мерафт, устод, вақте кор мерафт, ба ҳавлии мо гузар мекунаву ута гиргардон намераву, ба ҳавлии мо миёнабур карда, роҳа кӯтаҳ карда, ҳар саҳар ҳамита мегзара ӯ ҳамсояро. Дига, рости гап, падари моро ҳам хонадон дига рӯмон намешид, ки хай гӯем, ки ака, як рӯз мегзарӣ, ду рӯз мегзарӣ, хай, ака, басай, дига ита нагузар. Дига рӯмон нашид, дига надонистем, илоҷ не, устод. Ба отам як саҳар гуфт, ки: «Ҳамсоя, ассалому алайкум, гуҷо, гуҷо ита?» Акаҷон, гуфт, акаи Қодир, кор рафтестам ҳамита, ака, бахшиш, ки рӯзам як бора када гузарам. Ба гуфт, ки: «Гӯш кун, мехоҳӣ, ки ҳамон ҷои коруда барвақттар расӣ?» Хоб. Ӯ ҳамсоя фикр кард, ки ягон мошин мега марбат мошин қати рав ё дучарха қати рав. Ки оти мара вай ҳамсоя гуфт: ҳо ҳо ака, чӣ ба чӣ қати тинҷа? Гуфт ки ту рафтанги Дилшод сага сарте. Як ҳамсоя боли катба нишаста чой нӯшида истад, як ҳамсояи вай тарафангиш омадааст, дасташ ба сатил дута. Салом алейкум, ҳамсоя, мебахшед, якта аз ҳамин қудуқатон об гирам, гуфтааст. Майлаш, гуфтааст. Рафтааст, ду сатил гирифтааст. Раҳмат, ҳамсоя, раҳмат, гуфта рафтааст. Баъди камтар вақт бо ҳамон ҳамсоя. Ҳамсояҷон, аз ҳамин қудуқатон якта об гирам. Майлаш. Ҳамин хел 6 маротиба омадааст. 7 маротиба ҳамсоя якта. Як гуфтааст: гӯш кун, майлаш ҳамсоя, гап нест, ту худатам қудуқ дорӣ. Ина манам қудуқ дорӣ. Чӣ ба ту ҳамин қудуқи ман омада ту об мегирифтӣ? Монад ки ҳамсояҷон, мебахшеду қудуқи хонангӣ ба хуштоманам афтид. То ана ҳаминҷаша об омадагӣ. Ҳамин ду сатили дига тамом. Саломат бошам, саломат бошам. Шумо мана дар бораи ҳаҷ гап задем. Ҳаҷ гуфтем. Барнома худаш ҳаҷвӣ аст. Ман боварӣ дорам ки суҳбати мо озод мешавад бо ҳамроҳи шумо. Хулас, акаи Қодир, агар шумо падара ягон маротиба пурсидагӣ бошед, пештар барномаҳои чойхонаи мушфиқӣ, чойхонаи дилкушо, а? Бале, чойхонаи мушфиқӣ буданд. Бо чӣ буд? Барномаҳои гӯем нагӯем як барнома буд. Барномаи ҳаҷвӣ гӯем нагӯем. Ҳама ҳунармандо буданд. Инҳо барномаҳои хеле аҷоиб ҳам буданд. Хуб, ҳамон давра, ҳаҷви ҳамон давра аз ҳаҷви имрӯза чӣ фарқ дошта бошад? Падар ягон бор гуфтанд ки масалан гирем, э бача, э ҳаҷвое ки мо ҳамон вақт мекардем, эҳе. Бале, бале, устод. Ҳарчанд устод ман дар ҳамон даврарам хурд будум, ҳамроҳи падар дар ҳамин телевизиони Сафина буд. Ҳамин телевизиони шумо буд, барномаи гӯем нагӯем мебурданд, устод Ҳалим Сангинов. Ҳама ҳунармандо буданд. Устод Қиёмиддин Чақалов шодравон, Шоди Солеҳов, падари мо бо Ташриф Бахтиёр, ҳама ҳунармандо буданд. Дар ӯ давра ман хурд будум, ҳамроҳшон бозӣ мекардам. Ӯ давра устод ҳаҷв бисёр нағз буд, ҳозир ҳаҷв бигем кам мондагӣ. Ман шуморо фаҳмидам, лекин имрӯзҳо камтар ҳаҷвнигор ба душвор аст. Медонед дар ҳақиқат чиз? Интернет пайдо шуд. Бале устод. Мардум аз ҳама чиз, чӣ гӯям, ахборотшон зиёд аст. Хулас, агар як ҳаракат мекунам, механдонам ки мегӯем мардума, аллакай мардум масалан ту латифаро оғоз накарда, мардум аллакай охирша медонад. Охирша медонад. Барои ҳамон ҳаракат кардан дар кор аст ки аз ҳаёт гирифтан дар кор аст. Гуфта ки мо ҳаёт гуфтем, ҳаёт ба аз чӣ метарсед шумо? Ҳаёт устод аз ду чиз. Аз ду чиз? Бале. Аз чӣ? Якум аз торикӣ, дуюм аз духтури дандон. Аз торикӣ, сони аз духтури дандон. Бале. Хай духтури дандон фаҳмо, хай решаи дандоната то мекунад, то исусу. Азоб дард мекунад. Торикӣ чӣ хел торикӣ метарсед шумо? Ака торикӣ рости гап устод аз он метарсам ки бо ҳам торикӣ яке духтури дандон набошад. Е бошад, бошад, бошад. Ягон латифа мешунавем мо имрӯз? Устод вақте ҳозир дар ҳамон бораи об нақл кардед, як мардак моҳигирӣ меравад, дайро. Хоб. Моҳигирӣ меравад. Баъд дар ҳамон шасташ як моҳӣ меғалтад. Моҳӣ, хоб. Мебардораду мегӯяд, мебинад ки моҳи тиллоӣ. Моҳиҷон, ман хоҳиш дорам ки аз ҳамин маркази шаҳр як панҷхонага ва мехоҳам ки як зани зебо, як зебо санам барои ма тие, гуфта моҳи тиллоиро мегӯяд. Ки моҳирам мегӯяд ки не, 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 саросима наша, ман моҳи тиллоӣ нестам, ман зарпарвин шидагӣ. Майдони футболу вазифатон чӣ шумо? Муҳофизатгар, ним муҳофизатгар? Бисёртар нақши тӯпа бозӣ мекунем. Не бешӯхӣ. Ҳамроҳ я бачаҳо бозӣ мекунем кам-кам. Шумо бозӣ мекунед? Бале устод, як завқ ҳаст кам-кам. Кадом дарвоза ба гол задан фарқ надорад. Ҳамин давида мегаридам. Кадом дарвоза бошад? Саргарми давидан шумо. Бале устод. Акнун нигоҳ кунед. Имрӯзҳо агар нигоҳ кунем, мегӯяд сексияи бокс, карате ҳай, ҳамин хел ме? Ҳаст. Як бача ҳамин хел машқ мекард бокс ба. Мебарад аз ҳамин баъди вай то сару либос пӯшидани рафиқош кӯча ба мебарад ки 4 кас вай мезананд. Ҳама ҷо кап кабуд. Баъд дур омадааст тренераш гуфтааст: э гӯш кун, ту чемпиони, ту медали тилло дорӣ. Чӣ бехе шуд? Хайрият, медали тиллои хона ба монда омадам, наёфтам, гуфтааст. Бобакам худо, ҳаёт аҷоиб, да? Бале. Духтурҷон, мебахшед, хай ҷарроҳӣ гуфтед, фаҳмидаму баъди ҷарроҳӣ ман ғижак навохта метавонам, мегуфтааст. Духтурам парво накард, як чи нависодааст. Албатта метавонед, гуфта монад. Худо ба шукр, навохта наметавонистам пеш, гуфтааст. Ҳамин хел одамоям ҳаст ку? Биёед ин хел мекунем набошад. Чӣ кор кунем? Ман медонам ки шумо дар шабакаҳои интернетии YouTube бале бо ҳамроҳии Арабшон низ кам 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 ҳамкорӣ доред. Ҳамкорӣ дорем. Биёед ин хел мекунем. Шумо ки фарзанди ҷигарбанди ҳунарманд ҳастед, ман ба шумо як ҳолатро мегӯям. Ҳамон ҳолатро шумо бозӣ мекунед. Ин номаш импровизатсия. Импровизатсия. Хуб. Шумо ҳозир аз ҷойтон хезед. Шумо фурӯшанда. Фурӯшанда. Фурӯшандаи гӯем, мағозаи гӯем, китобҳо. Китобҳо. Марҳамат. Ман инҷа китобхона. Китобхона. Шумо шумо чӣ устод? Ман як мардак ҳамин кӯча бистодиам да? Искоҳ ба искоҳ. Искоҳ. Хоб. Ака, марҳамат. Чӣ марҳамат? Марҳамат китоб да. Ман искоҳ бистодиам. Инҷа шишагин даратон шумо. Дар. Ҳозир шумо надаромадед. Даромадагим ҳам не ман. Як мардак гӯш кунед, як мардак зиқ да. Рафтим. Табуш хира. Ина мағоза ба даромад. Э, биёй марҳамат акаҷон, марҳамат. Марҳамат. Китобҳои асарҳои тоҷик. Марҳамат. Китобҳои асарҳои хориҷа. Ман инҷа бошад китобҳо барои кӯдакон, наврасон. Э, мо намин гӯш кун. Ман намедонам дилама ки ба холӣ кунам. Як бор магазина даромадам, кондитсионер даст, камтар хунук шавам гуфта даромадам. Ту бош инҷа ман китоб китоб мегӯӣ. Тинҷа ака, ита табтон хира. Надидаси табам хира, ҳа, қиб хира. Хиб хира табам. Ту аз куҷо медонӣ ки ман ба чӣ шудагӣ? Марҳамат ака, дилтона холӣ кардан гира, яке аз дасти ман ягон чӣ мебиёяд охи. Майда ҳамин бачаи ҷавон аз даста чӣ меояд, як фурӯшанда. Гӯш кун. Дилтона холӣ кунӣ гап занӣ охи акаҷон. Чӣ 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 вай? Ҳар рӯз хона ба меравам. Завҷа дара намекушад, кӯча намегардам. Барои чӣ? Барои чӣ? Барои чӣ? Хай харидорат ҳам нест. Не, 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 харидор нест. Гап занем набошад, гӯш кун. Хуб. Ман бародар ҳамин кӯча ба улфатҳое дида монам. Хуб. Худама дошта наметонам. Ҳатман аз вай гарданборик сета мешад. Се шиша менӯшед? Се шиша. Вақте ки нӯшидам шерак мешам, ҳамин хел тарафи хона роҳа пеш мегирам, ҳамин хона ба мерам, ҳамон занги дар аст ку, ҳавая ин хел зер кардан наку, ман мезанам вая. Мезанам, мезанам, дара ҳамин занавзавҷам нимроғ мекунаду мебинад ки ман ҳамин хел дара мепӯшад, дига намекушад. Ин се рӯз боз ҳамин хел гаштиам. Кӯча ба гарм шудам, даромадам ки кондитсионер ҳавай камтар шамол хӯрам гуфтада. Хай партои охи ака, ҳамин арақнӯширо партоед намешад? Партофтам. Партофтед? Бо расонда мебиёд худаш. Гӯш кунед ака, як гап байни ҳардумон. Ҳамин ҳамсояи мо ҳамин ҳоли шуморо дошт. Ба худо? Чӣ шуд? Як маслиҳата ёфт, як маслиҳата гирифт, рости гап ҳозир хӯрда гаштай. Не. Чӣ хел маслиҳат? Гӯш кунед ака. Ҳар ғото ки нӯшида меред, ҳамо пушти дари пушти дартон меред ку ака. Ҳамин дара вақте ҳамо зангуларо ҳамин ҷухидед ку, пеш ҳамо ҷухидан аллакай шумо ҳама либосотона кашед. Либосое кашам? Ҳама либосотона кашед. Фаҳмо? Вақте ки ҳамин янга дарро нимроғ кард, ҳамин либосҳоро ҳамаро партоед. Куҷо? Хона ба. Дохили хона ба? Дара пӯшед. Тамом. Чӣ ман лублуш мекардам унҷа ба? Гӯш кунед охи ака. Худтон медонед ки занои тоҷик меҳрубон, дилсӯз, ғамхор. Ҳамин хел ҳаст? Вай намехоҳад ки шавҳараш дар берун либлиш гардад, яъне беобрӯ шавад. Ана тамом. Дига ҳар рӯз ҳамин хел мерем, меоем, хӯрда мегарде ака. Нефаҳмидам, занак ки намехоҳад ки беобрӯ шавад. Бале, намехоҳад. Чӣ кор мекунад? Ӯ чӣ кор мекунад? Дига тамом хӯрда мегарде. Нафаҳмидед. Мана хона ба медарорад ё не? Каё шуморо ки дид либлиш хона да медарорад, тамом охи ака. Ки намехоҳад. Як роҳи хона ба даромадан. Бале. Ман равам. Хуб, рӯи сафед. Ҳатман ака ҳамин корро кунед. Ман ҳатман ҳамин корро мекунам. Аз байн 2 рӯз гузашт. Китоб китобҳои инҷа биё, инҷа биё. Инҷаист. Инҷаист. Тинҷи ака. Ту ҳам маслиҳат додӣ ман. Ту ман маслиҳат додӣ, ман ту гуфтам ҷавон, ту маслиҳат надодӣ, ту гуфтӣ ҳамсоям. Хӯрда мегардед, хӯрда мегардед. Чӣ гап? Мана гӯш кун, мана гӯш кун. Гуфтӣ қафои дар ба раведу сару либоса кашед. Гуфтам, гуфтам. Як каши сад гуфтам, кашед гуфтӣ. Фаҳмӣ? Лублуч гуфтӣ. Ҳамин хел? Гуфтам. Дара тах-тах кардам. Карде? Дар кушода шуд. Ҳама сару либоса партофтам ку. Яке буд дар маҳкам шуду хона рафт. Хона рафт? Фаҳмам, автобус будааст. Автобус! Шумо бачаи зангир, ҷавони 20 сола, ман марди тақрибан 65 сола. Тамом. Кани бинем чӣ? Ҳамсоя ман. Шумо ҳамсоя? Хуб. Ассалому алайкум. Тағоҷон, шумо нағзе? Ва алайкум, Дилшодҷон, худат ми? Шумо нағзе, тинҷе? Нағз, нағз. Тағо муқим. Хизматҳоя тамом карда омадед? Хизмата тамом кардам. Нағз кардед, нағз кардед. Бо донишгоҳ ҳам тамом кардам. Бошад, бошад, бошад. Аку рости гап, Тағоҷон, як маслиҳат омадам. Ака, ҳарчанд ки шумо одами таҷрибадида, хоб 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 одами таҷрибадида ки ҳасте, ман назди ҳеҷ кас нарафтаму назди шумо омадам. Чӣ муаммо худаш, гап занед? Як масъала. Хоб. Ҳамин ман зангир. Муборак шавад. Ҳамон гуфтесам ки дар кадом моҳ зан гирам? Ҳа, шумо мана пурсидасед ки кадом моҳ ба, яъне ки шумо зан гиред? Ана мира ма пурсиданиям аз шумо. Аҳа, моҳи жиюл багиред. Моҳи жиюл? Тағо, ихе моҳ нест ку, моҳи жиюл нест. Барои ана ҳамон гуфтодиам да. Ака, ака. Аси? Лаббай. Шумо? Бале, бале, марҳамат, холаҷон. Чараққи, чараққи, рафтем. Холаҷон. Лаббай. Ҳамун тасмаи бехатариро банде. Хоб шудааст? Нағз мешавад. Аҳа. Ғижин, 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 ғун. Ҳами баъзе шофёрҳо ҳами хеле тезе ҳай мекунанд, намебинӣ. Я бор истед, я бор истед. Лабай. Шумо мебахшед, шумо калимаи эҳтиёт куди шинос ми? Шумо эҳтиёт гуфтаи калима медонед ми? Аз ҳамон ман нишастам ки шамол бояд рафта истед, на чароғак меистед, на чоркӯчаки ма нигоҳ. Шумо, шумо таксист ми, шумо ронанда ми? Е, мана хонанда, 12-та фарзандам интизор. Эҳтиёт гуфтаги чиза медонед ми? Я. Шумо 12 фарзанд дорум гуфтед? Ҳа. Мебахшед, холаҷон, 12 фарзанд дореду бо дар бораи эҳтиёт барои ман гап мезанед? Устод, як лаҳза, як дақиқа шуморо мумкин ай? Мебахшед, ака, ҳозир. Узр, узр. Ҳами як мардак. Че, тинҷа, чи? Нехоҳи гӯш кунед, камтар воқеа шудаге. Як мардак ҳар рӯз мебиёяд. Куҷо? Ҳами дохили ҳами кори худмон, дукони мо мебиёяд, айдар медрояд, ай як лав ҳами мизоҷони моро ҳисоб мекунад: як, ду, се, чор, панҷ, шаш, ҳафт мега, буромада мерад. Э, ба худо, коргари андоз бошад? Намедонам, ҳар рӯз кор ҳамин. Дилшодҷон. Лабай. Барои анами хел нигоҳ карда фаҳмидагит, туя баҳот 5. Саломат бошед. Ҳаракат кун, ин дафъа биёяд, аз қафояш аста бурочи, куҷо мерад вай, ябо фаҳмем ки ки вай. Ҳамихе, хоб, устод. Апаи кор шав. Барори кор шумо. Мебахшед, камтар чӣ шуд? Устод, як дақиқа. Мебахшед. Устод, бахшиш. Айдума ҳама одам гуфте ку, ҳозир ман дер кади омаде гуфте ку, айдума ҳама одам будам. Ҳамон мардаке ки омад. Омад, боз омад? Боз омад, айдар дуромад. Мизоҷони моро ҳисоб кард: як, ду, се, чор, панҷ, шаш, ҳафт гуфта. Ҳамин ҳафт каса ҳисоб кард? Ҳисоб карду рафт. Куҷо? Ман қафош рафтам. Боракалло туба. Куҷо рафтӣ? Рафтам, як даста гул гирифт. Ки? Анамо ҳамон мардак. Гул гирифт? Бале. Ягон корманди андоз зодрӯз доштаст? Не, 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 гирифту ҳамиро мегӯм, гап занам, назанам, рости гап. Гап задан гир, шогирдҷон. Куҷо рафт вай гула гирифта? Ҳамо гирифту, рости гап, рафт охи. Аз қафояш напоиди, нарафтӣ? Поидум. Шуд, гап зан. Хони шумо пеши янгам рафт. Чӣ? Хоб, Дилшодҷон. Лабай. Аз репертуари падар ягон чи барои тамошобиноне ки дар хотирашон ҳаст, албатта, ягон чи гуфта метавонед шумо? Бале, аз репертуари отам, аз падармон чи аст, мақсад воя бисёр сурудҳои ҳаҷвӣ мехонданд, сурудҳои ҳаҷвӣ мехонданд, саҳнаҳое бозӣ мекарданд. Ба як суруд доштанд, то ҳозира ҳаст, барномае гуфтам, гӯем нагӯем да мерафт, дар амо хирманда коҳ хел бардошта мегирифтанд, ба суруд мехонданд. Хоб, хоб, хоб. Аллаё, аллаё, алла, ҳама хеле як суруд доштанд. Се бор алла мегуфтанд? Се бор алла мегуфтанд, устод. Ҳами алла окти шумоям калон шудед. Калон шудем. Рости гап, ҳами ваяш боядум нест, негам, ҳами суруда хондагиан як зан кати ошиқ шидагианда. Ака, ҳами худшон нақл мекунанд ки гапҳои гуфтоди ҳозир модаратам тамошо карсодианда? Не, ҳами суруд қати модари маро ошиқ шуда гирифтагиастанд. Модари худта? Ҳами хел шидагианд, ҳаму каҳа пошида, авс бо модармам ҷавоб додаса. Ҳамин хел суруда хондагиан, устод. Ҳабо саҳнаҳо бисёр бозӣ кардаги ҳастанд, роли нақши ҷугира бисёр бозӣ мекунанд, устод. Ҳабо вақте дар Шӯъбаи фарҳанги ноҳияда мудири фарҳанг будам. Кадом ноҳияда? Ноҳияи Рӯдакӣ. Рӯдакӣ. Бале, ҳамуҷода мудири фарҳанг, устод. Баъд вақте берун мебуранд, ҳамо ҷугиё ҳаст ку, пеши ҳамо корхонада шиштагӣ, ҳаму ҷо ҳама каса танга ҳисоб доранд. Ҳамо кӯдако ҳама каса танга ҳисоб доранд. Баъд падари мо мебурояд берун, нигоҳ мекунад, ки ҳавои шитянд. Иҷа биё, ҳама иҷа биё, кани пеши ман иҷа биё, иҷа биё, ҳама тангоро манда те, ҳама аиша мегира, аиша мегира. Боя ҳайрон мешам. Ва ё мега, ки мо худмон ку талбида гаштем, и барои чӣ марда гирифтеса? Мега, ако, о мо худамон ку талбида гаштем, о шумо барои чӣ мегиред и тангои моона? Ки отима мегарда, мега, гӯш кунеда, инҷо территорияи ман, шумо пулои маро ҷамъ карда. Як нафар ба шӯъбаи таваллудхона телефон мекунаду: «Алло, тезтар биёед, то кӯчаи Раҳимӣ, 54», мегӯяд. Аз он тараф савол шудааста: «Ин кӯдаки аввалинашон?» Мегуфтамад: «Шумо калатон ҳастми? Ман шавҳараш», гуфтам. Нақши ронандаро бозӣ кардем. Як ронанда ҳами таксиро ҳами тез ҳай мекунад, ки тез ҳай мекунаду светофорро чароғака сурх мегзара. Баъд корманди бозрасии давлатии автомобилӣ ман мекунаду мега: «Гӯш кун, барои чӣ чароғака сурх гузаштӣ? Не, ту чашмот намебина, барои чӣ чароғака сурх гузаштӣ? Ту чашмот намебина, чашмот кур, ту чароғака сурх гузаштӣ?» Мега: «Не, рости гап, чароғака дидум, сурх буд». «Чароғака дидӣ, сурх буд, барои чӣ гузаштӣ?» «Лекин шуморо надидам». Шумо дар шаҳрҳо галерея гуфтаги ҷо ҳаст, медонед? Галерея он ҷое, ки рассомон маҳсули дасташонро бурда мегузаранд, овехта мемонанд. Агар маъқул шавад, баъзан аз ҳамонҷо харидаам метавонед. Да, як аки мо рассом будиянд. Як рӯз дасти наберашона қапида ҳамун галерея рафтиянд. Медонам, қаровули ҳамун галерея баъд омадиян, гуфтиянд: «Дилшодбой, ин расмҳои кашидии моя ягон кас пурсидодаастми?» «Ҳа, акаҷон, як нафар омад, гуфт, ки ҳамин расма расмаи Ғаниҷон мегуфт». «Ҳа», гуфтам, «поинаш бибинед, имзо мондаги Ғаниҷон», гуфта. «Баъди сари Ғаниҷон ин расмҳоя нархаш мехезадан», гуфтааст. «Ҳа, шумо чӣ гуфтед?» «Ҳа», гуфтам. Гуфт: «Нағз каред, мешудааст ку, мана гирифта бурафт. Меохир ҳа, як се-чорташа харида гирифта бурафт». «Нағз ку, се-чорташа харида бошад, зӯр ку», гуфта. Манад зӯри ба зӯр, лекин вақти ҳуҷҷатнигорӣ ба нигоҳ кунам, вай духтури дили шумо будааст, гуфтааст. Барои ҳамин бо умеду орзуи оне, ки бигзор доимо тансиҳат бошанд мухлисони ҳаҷву ханда, барои ташрифатон мо шумо ба якҷаҳон миннатдории хеша баён месозем. Ташаккур. Дар меҳмонии мо буданд Дилшодҷон Раҳимов, ҳунарманд, ҳаҷвнигори ҷавон, ҷигарбанди устод Қодираи Ҷӯгӣ. Тахаллусшонам нагӯем, намешиносанд ку мардум. Тамошобинони азизу арҷманд, хурду калон, пиру ҷавон, бо ҳамин расидем ба фарҷоми барномаи имрӯзаи шодона. Ба ҳамаи шумо, дӯстони азизу арҷманд, лабони пур аз ханда, тани солимро орзу дорам. Доимо бо барномаҳои телевизиони Сафина бимонед. Хайр, азизон, то барномаҳои дигар.